салом алайкум дӯстони азиз, номи ман Аюб. Барои бозори садовот Мадина биромадам 1 минут гап занам ки эй мардуми ғариби тоҷик, содда нашем, ҳамаша мефаҳмем, мо бесоҳиб нестем. Не задан тоҷика киштан, тоҷик бесоҳиба. дусте шакал дига ай Европа, ина тоҷико бесоҳиб, мо соҳиб дорем. ин охе зиндаен ҳаму шофёре ки дина гуфтем ки мурда. Зиндаен ку ина. Аёто наброрен. Тамоми направлениё дар пешон камера дорад. Ба факт далел. Ҳамаш ҳаст. Айби ки аҷада. Ай пишти дусте шакал, баъд садҳо ҳазор мардуми муҳоҷир дар азоб аст. Бас ки не. Чия пеш худо мебуред гап мезанед шумо? Ман видеоро тамошо мекунам, изоҳ мекашам. Не ки блогерои ҳаромхӯрои мо, ҳам одамое ки панг карданд, изоҳ намекашем шумо. ба ҷои бибуроем бигӯем ки накунем корора, ту ҳақ надорӣ корманда задан. Ту кӣ ҳастӣ? Вот барои чӣ? Эй мардон, ман биромада зидди группаи бисёри экстремистҳо и зидди назариятҳои ҳаромзодо гап задисам. Вақте ки Ҳусейн Ашури чорт мебурояд мегӯяд ки риоя накунед қонунҳоро, бизанем бигардем, киян урусохчон ё ки Иқболи Чумо. Натарсен, ай қонунҳои Российской Федератсия. Диде ҷавонҳоро ба кадом роҳ бурдесан. Хай видеоро тамошо кардесен хутон. Бас аст дӯстон. Фикри ин мардуми ғариба кине. охи бисёриёш документҳошон дар бисёр ҷо базода нестанд. виноват ҷида тоҷик худаш виновата. охи ҳамун хоҳарака, ҳамун додарака, ҳамун падара, ҳамун модара. охи ту пулша гирифтӣ. Эй чорт, намо одамое ки ҳамин корҳоро заниматсия кардесен. Ман ҳақиқата гап мезанам. 7000 ша гирифтӣ, 10000 ша гирифтӣ. хай гарантишон метиҳем ки 3 моҳ регистратсия дар база места, не ки 2-3 ҳафта ё ки 1 моҳ тамом ай база. удалӣ чӣ мекунӣ? Худо бизанатра. ҳаромхӯр. бас кунӣ. дар кадом давлате бошем набошем, не только Российская Федерация. қонунша риоя кунӣ. культураша, историяша, религияша. вот барои чӣ гуфтесам. дӯстони азиз, мо бояд ҷавономона бихононем. яй бесаводия ҳамаш. ин ҳамаш аз бесаводӣ. и точка. насиб бошад ман навиштаестам, озӣ буд мекунам, роҳӣ мекунам. МВД дам одамое ки 20 ё 25 нафара қабидаги ҳамаша пӯст Тоҷикистон роҳӣ кунанд сукин сенора. и чорте ки дар сари суд дидесенаш, и шофёра, охи нигоҳш ранг намуча нигоҳ кун, риша нигоҳ кун охи. ай пишнами уже чандин модар занг зад. мо дар Аделем. мирғо миретон ай рӯстонда. ғамон долене ки бовар кунед. паданатҳои Астаткаи Нуриву Қувватфут дар оҷа ғамон додесан, дар иҷа шумо ҳаромо. мегӯянд ку каждый нация есть говно. говнои мо ҳами шумое ки моро дар ҳамин ҷо рӯз надодесен. ғаримон кардем як направлениет, як направление дига омада ҷада ҳар рӯз адилкашакмон кардесен. бас кунен. мо коркунӣ омадем иҷода, мо хонданӣ омадем иҷода. биза. ту ки ҳасти эй чорт? бия бизанемшон. Иқболи Чумо падарат навлад ту ҷавоб медиҳӣ. падари ту навлад ба худо қасам мехӯрам, ин гапҳои та ин ҷавонҳо ба ин роҳ рафтесанд. шумо бурдесен ҷавонҳоро, паданатҳо. ҷавоб медиҳед шумо. вот барои чӣ ман мегӯмтон биёен як ҷоя зидди паданатҳо барои тесах барем. барое ки ҷавонҳоро ба чун ҷо бурдесанд. зинда бошед.